салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали боварии ман. бародароне ки дар канали ман обуначиянд, ҳама медонед ки ман сета бизнес мебарам дар ютуб ва ҳамаи корҳои худам мехоҳам ки шуморам пеш бибарен, яъне ки мехоҳам ки шуморам ёрдам кунем ки шумо ҳамаи бизнеси мара пеш бибарен, шуморам соҳиби ягон чӣ бишавед дар ҳамаи ҳаёт. хуб, шахсе мехоҳад ки тиҷорат кунад, бо дили пур боша бародаро, лекин тиҷорат як чӣ мепурса, яъне ки гуфти рӯсо ки вложение, яъне ки бояд ки дар тиҷорат хов кунӣ, яъне ки маҳсулот бояд бихарӣ. хуб, тамоми шаҳрҳои Россия дар сафка дорум ба тариқи пек. 10,000 вибри кросовки дорум бародаро. Кросовкиро бибинед, рибоки сиёҳ чӣ хеле ки мехостед, рибоки сафед, New Balance. ҳар шахсе мехоҳад ки 10,000 вибри мара тамошо кунад, дар ватсапи ма муроҷиат кунед, каталог бинависед ё ки дар группа бигӯед добавид кунам, дар группи худам добавид мекунам. шумо да суратҳои кросовкиро бо нархҳои оптум шороӣ мекунам. Тамоми шаҳрҳои Россия фарқ надорад дар куҷои ба тариқи пек мегирӣ, бизнеса пеш мебарӣ. хуб, як чиз дигаре гуфтанием ки бародаро, дама донаки напурсе, ма дона намефурӯшам, айма оптумай, яъне ки як моделе вибр кардӣ, дар як коробкаш 8 парай, як светай 8 пар дора, ҳар як коробка 8 парай бародар, ҳар як модел чӣ кадом моделша вибрда мекунӣ 8 парай дар дурунош. хуб, чӣ хеле мекунӣ бародар, агар ки хоҳӣ тиҷорат кунӣ, як модел вибр мекунӣ, дута вибр мекунӣ, фарқи надорад, ман роҳӣ мекунам, як коробкарам роҳӣ мекунам, як парнеу як коробка роҳӣ мекунам. хуб, як модела вибр мекунӣ, суратша мада мепартоӣ, мехариша, адресота роҳӣ мекунӣ, ман ба тариқи пек роҳит мекунам, бора қабул мекунӣ, бора дар ҳамун ҷош дуруша ҳӯй мекунӣ, мебинӣ ки 8 пар дар ҷошай, мада занг мезанам ки ака ман борма қабул кардам, як дуод метавонам тиҷората пеш бибар. хуб, бизнес ин хеле бародаро, як модела гирифтӣ 8 парай дар ҳар якташ. савол мешава ки намешава ки 41ша дута бимониву 46ша намониву, ин хеле гап нест бародар. як модела вибр кардӣ, дар якташ коробкаш 8 парай, як свет ва ёра мумкин нестай ки дуруша ҳаллиш кунӣ, размероша ҳаллиш кунӣ, цветша ҳаллиш кунӣ, ин корро мумкин нест. хуб, бо як чиз дигара мегӯям ки бародаро ду намуд размеро мешава. як коробкаш мешава ай 36 то 41, як дигараш мешава ай 41 то 46. хуб, коробкае ки ай 36 то 41 дора, 36 37 як парияй, 38 39 ду парияй, 40 41 як парӣ. хуб, размерои калон, дар коробкаи калон 41 42 як таияй, 43 44 ду таияй, 45 46 як таияй, мешава 8 пар. як коробка 8 пар, як свет, анами размери гуфтагим. хай бо дар ватсап бинависед, бо ма шуморо хушрӯтар мефаҳмонам ки чӣ хелияй, чӣ хеле нестай. моделои ман ай 600 рубле сар мешавад то 3000 3300 рублара. качествои беҳтариншам дорум, сифатҳои беҳтариншам дорум, люксошам дорум ва обичниам дорум, барои масалан кор ҳайф нашава гуфта 600 500 1000 хелиёрам дорум бародаро. яъне ки айми 600 рубле то 3000ро дорум нархо, дар ватсап бинависен, ма шумода суратҳо шороитон мекунам, махқул кишӣ дода гирифт мекунем. бо як чиз дига гуфтанем ки бародароне ки толстовка, куртка, шапка, брижа, спортивка, яъне ки чизе шумо ки дар корай бародаро изо накашед, дар ватсап ма бинависен, ма суратҳо шороитон мекунам. вақте ки роҳӣ накардам, ё намозхонӣ дум, ё ки зайн дитим, ё кор дум бародаро, шумо мара бифаҳмед ки ҳар як минут ман зайн мешавам. мен як одаме ҳастам ки постоянно телефони ман зайн дитам. ман сета бизнес пеш мебарам бародаро, вақт намеёбам. ина телефони ман виз виз гуфтеса, ина бародаро нигоҳ кунед, ина смс-коро ман ҷавоб надодам. хуб, нигоҳ кунед бародаро, ина нигоҳ кунед, 16 17 та смс омада, ман ҷавоб надодам. хуб бародаро, бо чӣ гуфтаниём, дар ватсап ман муроҷиат кардем, ман сета бизнес чӣ кор мебарам? кросовки, либоса, доруҳои гиёҳӣ, каналҳои ютуб. кадомида каналҳои ютуб дар корай бародаро, барои инами бизнесҳо каналҳои ютуб ҳатман даркорист. канали ютуб ай 1000 подписчик то 43000 подписчикро дорум. доруҳо боша, доруҳо ай хароб шудан то фарбеҳ шудан, барои зирени чашм, барои беқувватӣ, барои мардҳо, барои простатит, барои ҷигар, дили ҷигар, барои бефарзандӣ, харобшавии фаржаи зирени чашм, мӯи сар, риш бурӯз, короче яъне доруҳоро ҳамаша дар ширкат ма дорум. тамоми шаҳрҳои Россия дастафкаи ма бесплатния бародаро доруҳо. ба почта роҳитон мекунам ва ай Москва, ай метроҳо қабулш мекунед. хуб, дар бораи кросовки давом метем. бародаро, як гап дар охир мегӯям ки ҳар як чизи ма мегирен возврат надора. пеша ки мегӯям бародаро, кросовкиҳои ма возврат надора, каналҳои ма возврат надора, доруҳои ма возврат надора. яъне ки возврат надора. вақте ки харидӣ ва чиз айтай тарзи истифода барои ҳамаша шумо да мефаҳмонам, чӣ доруша, чӣ кросовкиша, чӣ каналора, ҳамаша тарзи истифода бурданша ҳатман нишонтон метавам.
агар ягон саволои дига дошта бошен дар комментария бинависен, навора пам кунед ки дигаронам ёд бигиранд. ватсап мада муроҷиат кунед. бародароне ки доруи гиёҳӣ дар кори бародор тамоми шаҳрҳои Россия дастафқаи мо бесплат дорем. Барои мард, барои зан, барои простатит, барои хароб шудан, барои фарбе шудан, барои любой чӣ дорем. ватсап да муроҷиат кунед, тамоми шаҳрҳои Россия дастафқаи мо бесплат дорем. нигоҳ кунед бародаро, барои одамое ки бефарзанданд, фарзанд намеёванд, мужскои сила, барои желудка, барои геморит, барои иммунитета баланд кардан, барои одамое ки ҳамхобагишон суст аст, барои простатит доранд, барои ҷигар, сустав, ина бесплодни женский ҳам буда, яъне занакое ки гудак намеёванд, ина барои инора ҳам буда. яъне ки ҳама доруҳоро дорем. дар ватсап мо муроҷиат кунед, тамоми шаҳрҳои Россия дар сафҳаи мо бесплат меояд.